120,000 нафаре ки и барои манфиати худтон мебошад. боз метавонанд ки вориди Россия бикунандтон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. имрӯз мо тасмим гирифтем ки саволҳои шуморо бихонем ва ба саволҳо ҷавоб гардонем. бо диққат тамошо кунем. чӣ ки медонед дар Англия корҳои мавсимӣ ҳастад ва ягонтаи шумо бихоҳед ки анкетаҳои худтонро пур кунед, номере ки рӯи экран меброяд ватсапшда бинависонед, анкетатона пур мекунад. мавзӯи имрӯзаро шурӯъ мекунем. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳами дар Россия 120,000 муҳоҷира меган авф мекунанд. ҳами гап роста ё ин ки не? шумо ин чиза нодуруст фаҳмидагиед. яъне ки Россия барои тоҷикҳо чӣ гуфтагия, умуман барои тамоми шаҳрвандои хориҷӣ бигем. агар хато намекунем 120,000 нафаре ки дар рӯйхати сиёҳ ворид мебошанд, яъне дар чорни списка ворид мебошанд, Федератсияи Русия гуфт ки метавонанд ки худшон проверка кунанд ки оё запрет доранд ё ин ки не. яъне ки ҳар як шаҳрванд метавонад бо тавассути сайти Вазорати меҳнат даромада тафтиш бикунад ва бибинад номи худша ки мисол дар рӯйхати сиёҳ дохил шидагӣ ҳаст ё ин ки не. рамшед нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. патенти ман Москва, регистратсия пад Москва кунам. ягон проблема мешавад? шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред кору фаъолият мекунед, патент ва регистратсияи худтона аз ҳамуҷо бигиред и барои манфиати худтон мебошад. Маҳмадалиева нависонда: ман Россия бори якум гости гуфта дуромадам. бори дуюм 3 моҳ нашуда дуромадам ки ин мумкин набудааст. боз биромадам аз Россия дар муддати 15 рӯз. ман акнун баъди 3 моҳ дуромада метавонам як маълумот медодед ака пешакӣ раҳмат. агар ки вақте ки дуюмбора вақташ буд ношида шумо рафта бошед ва бо обратно биромада бошед, дар ҳамин ҳолат шуморо запрет навъез накарда бошанд, бале метавонед ки боз сафар бикунед. агар запрет карда бошанд мутаассифона намешавад. Кенҷаев нависонда: акаи Сорбон, барои уведомлени гап мезадем. надошта бошед аз Тоҷикистон омадан метавонед? уведомлени яъне ки патента мекунанд бо трудовой договор. вақте ки ин чиза надошта бошед шумо, патента аннулировать мекунанд ва ин барои сафар кардани шумо мисол ягон алоқамандӣ надорад. агар патент аннулировать шавад, ҳамин қара бидонед ки шумо ҳуҷҷат супорида наметавонед то муддати 1 сола. нафарҳое ки мехоҳанд граница бирен барои ҳуҷҷатҳои худтона нав кардан, рақамшон дар рӯи экран меброяд, 100% шуморо мегзаронанд ва обратно боз метавонанд ки вориди Россия бикунандтон. ба ҳамин одамо алоқа кунем. ба ҳамин хотир бобоҷон нависонда: салому алайкум. одамое ки оператсия шидагӣ бошанд, яъне ягон ҷош духтагӣ бошад, вайҳо ба хизмат мебаранд ё ин ки не? ба таъхир андохтани хизмат ҳамин мебошад ки айни даъваткунӣ ба хизмат сар мешавад ва шумо ягон беморӣ доред, дар ҳамон ҳолат мумкин нест ки шуморо даъват кунад ва вақте ки соз шудем боз мисол ба хизмат даъватон мекунад. як нафари дигар нависонда: ман аз заватая қарз гирифтам. амира чӣ хеле бисупорем? мисол ҳамун шумо чӣ хеле ки гирифтаен дастрас карден, через ҳамун приложениаш метавонед ки кредити худтона пардохт бикунед. бо Иванов нависонда: маро ведваренӣ кардагиянд. ман хона рафтанда ба қапан штрафи калон мекарда бошам. илтимос ҷавоб медодем. вақте ки муҳлате ки муқаррар кардагиянд ки аз Россия буброен, ҳамин муҳлата агар набиромаден аз Россия, вале имконият аст ки ведваренияи шуморо ба депортатсия табдил битиҳанд. ба ҳамин хотир қонунгузориро риоя кунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. мақсад рӯзу моҳ ба назар мегиранд барои приказа 1997 гуфтагиам мақсад 27 бошӣ намебаранд. як шурӯъ карда фаҳм менамошад. рӯзу моҳ ба назар мегиранд. ҳами 1997 ки 27 шидагӣ бошад, аллакай аз хизмат озод мебошад. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон, грин-картара чӣ хел расм гирифтан лозим аст? барои грин-карта шумо метавонед ки мақсад ҷойҳои махсусе ҳастае ки сурати 6x6 мегиранд, сурати мисол пуштон сафеда рӯтон хушрӯ метавад, ҳамуҷоҳо бирен профессионални сурат бигирен, боз хубтар аст, ба хотире ки вероятности гузаштаантон бурд кардани ҳамун чиз дар шумо калонтар мешавад. як нафар нависонда: ин минахидат номеротан навис. охи номерои ман тада чӣ дар кораи? ман барои чӣ номерома бинависам барои то? як нафар нависонда: акаи Сорбон амнистия мешавад? авфи муҳоҷирон мо дар бораш чанд бор гап задем ки
дар назар астед бояд соли 2025 бишавад. Пешниҳод шидагӣ, вале гуфта шидагӣ нестед. Аниқ ки кадом моҳ мешава ё ки намешава, ҳеҷ чиз дигар гуфта шидагӣ нестед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.